ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти J. Айни замон дар назди мактаби Ҳотампеве қарор дорем. Аз ин тараф Испечак, масҷиди Мехқалон ва 112 микрорайон ва аз ин тараф бошад бозорчаи Зарафшон ва поликлиникаи 14. Дар инҷо хурдобхонаи Баракат. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар пушти ман ҳамин бино ҷойгир аст. Бисёре бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 11 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 7 ошонаш ҷойгир мебошад. се хонага бо масоҳати 71.5 метри квадратӣ мебошад. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Фақат як қолина ва як телевизор қати кондитсионер мегиранд. Дигар ҳамаи чизош меистад. Дӯстони азиз, наворумона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра, дуюм, сеюм ҳуҷра, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона. якум ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб мебошад. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона. бино чӣ хеле ки гуфтем аз 11 ошона иборат мебошад. бинои новостройка техпаспорт дорад. ва ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи кӯдакона. ошхона мебошад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, хона қариб ки бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. мехарен, медурёну зиндагӣ мекунед. фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст. дӯстони азиз, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. якчандта мактаб, садикҳо, бозорча, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ. бо транспортам умуман мушкилӣ нест. нархи хона бошад 704 000 сомонӣ, 64 000 доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Домти J барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.